ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ман нигоҳ кунен, ман ойлики ямоҳама нишон дода будам. атоми ма акс мода ойлики я ҳафтаи нама нишон медам. духтарако шумо метонед ҳамихе зиёда 20,000 рубл да я ҳафта кор кунед. нигоҳ кунед, аз 2 июл то 9 июл ман анам қабул кор кардагиам. беҳад кори осонай да атоми намеброи да берун савдо намекунӣ. боруш беҳад сифатш хуб ай. ҳар одаме ки як бор мехарад ин бор худуш уже мековата, мега кани спонсор ма харид кунам. шумо ҳам метонед анам хе хушрӯ ойликои калон калон кор кунед дар хона шишта. рақамҳои ма дар рӯи экран оиди кор бинависем, ма шуморо хушрӯ мефаҳмонам. ҳозир ин нав кору ма ки ойликам иқаияй. худо хоҳад баъди 2-3 моҳ мебинед ки ма шумо дар результат нишон метиҳам. ва касоне ки ай ҳозир мехоҳед ки ранги оянда да ойлики зиёдгирӣ да мисол қати мо боше, марҳамат, ай ҳозир метонед бинависе, рақамом дар рӯи экран якҷоя кор кунем. командаи ма да ма шумо да ёрдам мекунам, мефаҳмонам. дар командаи ма духтаракои беҳтаринан, оиди кор ҳама чира шумо да мефаҳмонанд ва мо шумо дар муддати кӯтоҳ ойликои нағз дар хона шишта мегирем. азиз, аввали моро интизор аст раёсати андоз кори омадем. раисо бо то соати 1:30 обед мекард я нестам. шамолаки хуш рӯшиде, шамоли тирма мезана. дилафрӯз қатием. дилафрӯз мега мумкин чуҷа рафтиям обед кунӣ. мумкин пага биёем бо дӯстои азиз, наинҷа борои Россия меомадагӣ, борои атомӣ через анҷа мебиҳад. короче ман номери кода ёдам баромадам. айсар омадестам ки то ҳамун дари ҳавай рафтам, номери кода ёдам баромада. збороро мегирем, офис мебарем, метонем заказ кардагиё биёем бар ин чизотона. бассейнама ҳамҷо заказ кардяне. дим склад мегадамон нестай, чорум склад. ана духтарое ки шумо бортона мегире мебиё я минут дер мекуне шуру ғавғо мекуне, намеге ки мо ина қадар вақт монада инаи гармӣ барои шумо просто расход мекунем. со ай пул на ман ойлик мегирам, на шоира, на ҳичка. чорум склад кадомиш боша? склад 4 будро склад 013 ёфтем. 2 коробка як колония майда гирифтем. бороро гирифтем. ин тарафи саховат. бугуш бия барад оста бошна. чанд сум шуд? 62. тамошо бино, бороро гирифтем. дилафрӯз қатӣ фаромарзи надро вардем, озиқ ҷобаҷо мекунем. кадоме борош омада? ин мошини маҳолиам шуда дора хосият. кайти бой мешави мара бихарӣ. кондитсионера мо гуфта будам ки салқин шава. тамошо бино, борон омад. ҷои пажар шуда буд. 3 та пажарник рафта, баъди пажар борон. мувофиқи талаб. как раз мошини ман шушта шуд. ина мефурӯшӣ 100 сол пас. ана мехена ки ман як гала кор дорам. дӯстои азиз, рӯзи соли бара бида корҳои тозон. духтаракои азиз, чи наличи душанбеда мо дорем. масла барои мӯи сар дорем, анам хеле беҳад беҳтарин. ана баъд ана хеле пастаҳо, қати шотка ва чизаш, зубная паста, боди крем дорем. бо чӣ дорем? спирулин дорем. баъд ана хеле абсолюта ваюш
ампулаи чиш короче маъмули хушуда медодум интим гел чой надорем чой уже заказаем мебаранаш ҳам ханонои гарми хушу гирифтаи дилафрӯз ки бӯшчи бача ёра бина ираҳимо хабезе брӯз бароз ами кучаи мо безе пиштеса бекори охта мошина ёя дидам зур ёра бидараи мошин тадавидисяне асалом полисайти дӯстони азиз ози шумо да мо оиди зубная пастаи ширкати атомӣ маълумот метиҳем ана беҳад таърифш мекунанд ака ай сухан аз даҳони луқмон хуш аст ай профессионали дар соҳаи атомӣ дар тоҷикистон гулҷаҳон шарипова ҳастанд оз мо айборош маҳсулот мепурсем ассалому алайкум дар бораи анами зубная паста чӣ хусусият дорад ки ин қадар таърифш мекунанд ва нархш арзонай чӣ бояд қаъӣ мисол таърифиай ин фирмаи атомӣ маҳсулотҳои Корея тоза Корея шумо худатон медонед ки Корея чӣ қадар дар саломатӣ чӣ қадар ва аҳамият метиҳанд ва ё бинед чӣ қадар дароз умранд бочка ёш метобанд бо ёш метобанд ва ё барои хеле ва ё бисёртар химикат хеле истифода намебаранд мумкин тарафҳои хитои хеле бошанд ки Корея на танҳо маҳсулотҳои косметологӣ хеле ҳатто техникаҳои мо Корея мекобем мегам корейский боша зур ихе боша Корея зур ҳамин маҳсулотҳои анами маҳсулоти атомӣ худаш Корея тоза Корея ман ҳамин зинаки сабз ин худаш уже бисёри одамо агар дар бораи зубной паста донанд ҳамин зинаки сабза худашон медонанд ки чӣ маънӣ дорад барои чӣ ки ин беҳтарин ин тоза будани бе добавка ягон хеле химикаташ камтар ин аз бисёртарги аз чизи асал тайёр карда шудагия ами кам таракша инҷа ин чубикчаш ҳами қамайдачай лекин ҳами хеле компактн ки ҳами камакак истифода мебарӣ чӣ қадар дандона тоза мекунад тез дандона сафед мекунад якум хусусияти хубиш ҳамин сафед ва бисёри занҳои мо баъди таваллуд кардан зарча мешад дандонашон милкҳои дандонашон сусра дандона зарча шуда дандон мерезад анами милкҳои дандона мустаҳкам мекунад зарчагӣ дандона мегира воспалени дандона мегира баъд бисёртарги дандон кӯдакҳое ҳастанд ки даҳанашон мепаза ҳастак даҳанпазак мешаванд баъд дандонашон мана ин об мегира меган чӣ хел ҳаст ку тоҷики кадагӯе ҳамин халиё меша анами бисёртар ман ки дар Россия будам духтарчам ҳамин дандонаш пари дандонаш зардоб гирифт чанд бор хостем духтураем ха худатон медонед мо гражданин ки набудем қимат меғалта гуфта рости духтарчама гуфтам ки биё ҳамин як ду бор ҳамин дандонаш чакем кани чӣ хел меша хай духтарчина бовар кунӣ баъди ҳамина ду-се бор як ҳафта дамин байка ду-се бор мо ҳамин ҳар рӯз не ду-се бор истифода бурдем бовар кунӣ ҳамон варами дандон ҳамон дандон воспалени гирифтагӣ дандон ҳаб тоза хушрӯ шуд бӯи даҳан дандон рафт ин хубиш ҳамина бисёртарги барои дастмес гӯдак месӯза ку ба мо тез зубной паста мешакем ҳамида фоида дора бисёри одамо ина барои қуртақи одам гулӯдар мешем ку ҳамина камтарак дар об меандозӣ ғарғара мекунӣ ин ҳатто дар ин фоида дора фоидаи ин агар ки чӣ қадар ҳамин рӯза рӯз гӯем фоидаш ин як зубной паста не ин гӯё дар ҳазор дард фоидаш ҳастай ҷои ярада мемоле яра нағз меша ҳамин ҷои сӯхтагида мешаки нами як ҷотон дастона мебуритон тез ҳамина мемоле ин яки як чил дар таркиб ин ягон чи надорад ранги ва ё цветной сирхак пурхак зубной пастаое ки мо мехарем дӯсто дуруш якқадар краситель дора саоска буд хеле меброяд чанд цвета и гел баринайда ин агар кушоем ша намедонам бо кришка дора ғари намедонам ростика гел баринай яки ранги гела инам хеле зардакай баъд каммасрафай як видеоли мемонам бине иқак мега истифода барои нареза мега старива то уснуш беҳад каммасрафай наршам якташ битар 15 мегалта ҳам 15 сомон лекин ҷавоби чанд сима метиҳем чӣ қадар ин анаки зубной паста ма видеои худам дакадагим ягон зубной паста беғарз ай насим дахмо 15 сом нестай лекин ҳамаш краситель
ана бо чанд намуд зараро дорам барои ҳамин ин чиста тоза зубной пастаи озар мо шоткаш нест айда афсуски озар шоткаша мо вай кардем ҳамин бо дар ҳамин зубной паста шотка аст ки баъд тамоман агар шоткаша мо хардем дар ҳамин кӯдако ҳамин духтарчима бисёр ҳамин дандонша часпидаги ҳамин саҳар бега ду вақт дандон мешавад ҳамин ҳамеша ҳамин зубной паста ҳамин хо ошиқаш ҳамон шоткаша вай шуда ки мега оча ҳамин хеле мулоим ҳамин хеле нағз мега дандоно хун намекунад ҳамин хеле тоза мекунад бисёр шоткашам хуба ҳамин ато мерад агар тавсия мекунем ки агар зубной пастаро гирифтан шоткашам гиранд ин воспалительный процесс дандоно одамои син солшон рафтагӣ барои кӯдаконе ки дандоношон ким барои бӯи даҳан барои бӯи даҳан барои сафед шудани дандон барои мана қуртақдар ҳамин ҳар як инсон дар хонааш ҳамихеле якта доштагӣ бояд боша мегӯям ку ин чи скорый помощь ин ҳамин пачкачаш дӯстои азиз 60 сомай шумо метавонед заказ кунен ай москва то иҷо доставка беплай метавонед ай офисмон омада барин ин ки хосият ин скорый помощь гӯем меша ага чӣ хел скорый помощь ҳамин дар хона боша мабодо дастат месӯза тез мекунӣ ё ки даста мебурӣ ҷошта мемолӣ ё занбур газид ё ҳамин вақта тобистон дако чӣ шуд ҳамин тез ҳамна барқарор мекунад хеле як хел хунука кайда бисёр аҷоиб зубной пасти хуба кушоно ва мухе хунукага ино ҳам бисотар ана дӯстои азиз ин буд маълумот дар бораи зубной паста баъди видео бо давом шуда маълумот отзифҳои дигарро мемонам бине оиди дастрас кардан рақамот дар рӯи экран